дар толораи факултети филологияи тоҷик конфронси илмии амалии ҷумҳуриявӣ таҳти унвони журналистикаи иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи матбуоти тоҷик баргузор гардид. дар чорабинии намояндагон аз донишгоҳи миллии Тоҷикистон, раёсати донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров, устодони донишгоҳ ва донишёни фаъол ширкат доштанд. Сароғоз Сабури Хайрулло, муовини ректор оид ба илм ва инноватсия, ҳамаи меҳмононро ба конфронс хайрмақдам гуфт. таъсиси кафедраи журналистика баҳри омода намудани мутахассисони ҷавон саҳми бузург дошта, имрӯз теъдоди номзадҳои илм дар ин кафедра меафзояд. ӯ афзуд ки бо ташаббуси собиқ мудири кафедра Самадова Дилбар ва мудири кафедраи журналистика ва назараи тарҷума Каримбой Комилов ба пешрафтҳои Назарас ноил гардида истодааст. гуфта шуд ки шогирдони ин боргоҳи маърифат дар тамоми вазоити ахбори оммаи вилоятиву ҷумҳуриявӣ фаъолият бурда, саҳми худро баҳри инъикоси масъалаҳои умдатарини ҷомеа гузошта истодаанд. ва имрӯз кафедраи журналистика ва донишгоҳи давлатии Хуҷанд тавонист ҷиҳати роҳ кушода додан ба навқаламон ва рӯзноманигорони оянда бо телевизиони вилоят ва бо телевизиони Симои Мустақим ва дигар телевизионҳои маҳаллӣ ҳамкорӣ бисёр судмандро ба роҳ монад, ки бевосита мутахассисони ҷавони мо дар ин барномаҳо иштирок карда барои сайқал додани касби худ ҳаматарафа бо ин телевизионҳои маҳаллӣ ва радио ҳамарӯза ҳамкории худро ба роҳ мемонанд. сипас филмномаи таърихӣ бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик ба намоиш гузошта шуд. филмнома аз рӯзҳои аввали таъсиси Бухорои шариф ва мушкилоти он замон нақл мекунад. падид омадани як рӯзномаи сирф тоҷикии Бухорои шариф дар қаламрови Осиёи Миёна бо талош ва заҳматҳои чанд тан аз равшанфикрони дав, махсусан Мирзо Муҳиддин ва Мирзо Сироҷи Ҳаким, дар таърихи 11 марти соли 1912 воқеаи таърихӣ ва рӯйдоди нодири фарҳангиву маънавии халқи тоҷик буд. Мирзо Муҳиддин ва Мирзо Сироҷи Ҳаким дар оғоз мудири матбаи Когон Левии Яҳудиро бо мақсади манфиати зиёди молиявӣ дидан ба нашри рӯзнома ҳавасманд намуданд ва бо ҳамин роҳи нашри рӯзнома кушода шуд. муҳаббат Тиллохоҷаева, декани факултети филологияи тоҷик, дар мавзӯи як омили муҳими фарҳанги маънавиёт маъруза намуда гуфт ки навиштаҷотҳои устод Садриддини Айнӣ намунаи беҳтарин ҳусни баён дар журналистикаи тоҷик ба ҳисоб меравад. дар идома гуфт ки васоити ахбори омма як василаи муҳими ҷалби ҷомеа ба ҳисоб рафта, бояд ҳар як корманди ин соҳа дар навиштаҷоташ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ диҳад ва забони тоҷикиро пок нигоҳ дорад. дар ин ҷода гуноҳи қаламкашони аз забони номи тоҷикӣ ва қоидаҳои он ноогоҳ рӯзному маҷаллаҳо, радио, телевизион, хаттотҳои овезаҳову шаҳрномияҳо, рекламаҳо ва ғайра хеле калон аст. ба назар мерасад ки ин муаллифон чизҳои навишташударо ё намедонанд ё хеле бемасъулиятона муносибат мекунанд. дар идома Мушаррафа Ҷураева, мудири кафедраи услубшиносӣ ва таҳрири адабии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, доктори илмҳои филологӣ, дар мавзӯи баъзе мулоҳизаҳо доир ба хусусиятҳои интернет, коммуникатсия ҳамчун шакли нави муошират ва сипас Каримбой Комилов, мудири кафедраи журналистика ва назари тарҷумаи Донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров дар мавзӯи имкониятҳои истифодаи технологияви иттилоотию коммуникатсионӣ дар фаъолияти расонаҳои хабарӣ маъруза намуданд. дар интиҳои конфронси илмии амалии ҷумҳуриявӣ аз ҷониби донишҷӯёни ихтисоси журналистика ва назари тарҷумаи факултет саҳнаи панорамавӣ бахшида ба рӯзи матбуоти тоҷик ба намоиш гузошта шуд. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.